фарз мешавад ки шароити хуб бо тавсияи мақомоти кумитаи дин дар маҳалҳо шеваи анъанавии маросими хайру садақоти сокинон тағйир ёфтааст. мақомоти кумитаи дини тоҷикистон мегӯяд садақот дар аксар маврид аз болои дастархон ба берун гузаштааст. ба шаҳрвандон тавсия медиҳем ки барои обод намудани маҳалли зист, барои дастгирии соҳаи маориф, мактаб, сохтани мақсад ягон иншоотое ки барои хоҷагии халқ зарурманд ҳастанд, мо тавсияҳоро метиҳем. яъне дар ин ҷо шакли пешниҳод намудани хайру саховат аз болои дастархон ба шакли дигар ба хотири обод кардани кишвар ватан равона шуда истодааст. мақомоти нозир ба иҷрои қонуни танзим кумитаи дин аст ва бар тибқи он метавонад тавсияҳо бидиҳад. 4 моҳ пеш бо илова намудани тағйиру иловаҳо ба қонун ҷазо барои иҷро накардани талаботи он ташдид шуд. аз ҳисоби фақат танҳо 2 маъракае ки бетаом баргузор мегардад ба фоидаи шаҳрвандон зиёда аз 31 миллион сомонӣ маблағ пасандоз гардидааст. яъне ки бале дар 4 моҳе ки тағйиру иловаҳо ба қонун ворид карда шуда буданд. тағйиру иловаҳои ҷадид харҷҳои тӯи хатна, номгузорӣ, гаҳворабандон, дафну азо ва идҳои рамазон ва қурбонро маҳдуд карда ба ҷои онҳо тавсия медиҳад шаҳрвандон пули харҷро дар ҳисоби бонкӣ барои ояндаи фарзандон ҳифз кунанд, барои беҳ кардани шароити зиндагии навхонадорон сарф кунанд ва бо иштироки комиссияҳои маҳаллӣ хатнасурҳои хайриявӣ гузаронанд. бар тибқи маълумоти кумитаи дин дар соли гузаштаи 2017 беш аз 7000 нафар ба маъракаҳои дастҷамъонаи хайриявӣ фаро гирифта шуданд. ба қавли мақомот бо вуҷуди ташдиди ҷазо ва пешниҳоди тавсияҳои нав мардум ҳанӯз ҳам қонуншиканӣ мекунанд. дар миёни онҳо мансабдорон ва имомхатибон низ ҳастанд. ҳасташ қонуншикание ки ба қайд гирифта шудааст, хизматчиёни давлатӣ дар ин миён 13 нафарро ташкил мекунанд, соҳибкорон 30 нафар, кормандони соҳаи тиб 6 нафар ва 1 нафар имомхатиби масҷид. парвандаи афроде ки қонуни танзими ҷашну анъанаҳоро поимол кардаанд додгоҳҳо баррасӣ ва ҷарима муқаррар кардааст. қонуни танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар тоҷикистон 10 соли қабл таҳия ва мавриди иҷро қарор гирифта буд.